тамошобинони азиз, имрӯз ман меҳмонӣ ба хонаи ҷиянам даъват шудам ва барои шумо тасмим гирифтам ки навор кунам. Ана духтаро, ин хонаи ҷиянам дар шаҳри Сургут, дар центри Сургут, духонагӣ. Духтар, ана духтаро, ана инҷа иноям райҳон, киштукор доранд. Ана ин райҳонои хуштомани хоҳарам. Хонашон 12 этаж, 11 этаж. Не, ана инаш чи? Гул. Ана ин якум хона, духонагӣ хонашон. Ванна. Инҷа бошад дуюм комната. ҷиянам донишҷӯ аст духтаро. Ин квартираро падару модараш харидорӣ кардагӣ. Худаш дар Иниаз мехонад, дар ҳамин шаҳри Сургут. Кофе? Не, ҳамту чой. духтаро, ман дар эфирам гуфтагӣ будам ки онҳое ки дар шаҳри Сургут зиндагӣ мекунанд ва мехоҳанд ки фарзандонашон бо репетитор заниматсия кунанд ё ки дарс гиранд, дарси репетитор, марҳамат, ба ватсапи ман муроҷиат кунед. Ана ҳамин ҷиянам репетитор, как репетитор дарс медиҳад. кӯдаконро метавонад, кӯдакои шуморо ҳам ба забони англисиро омӯзонад, ҳам забони англисӣ, ҳам забони русӣ. марҳамат, муроҷиат кунед. онҳое ки дар шаҳри Сургут зиндагӣ мекунанд, марҳамат, фарзандотонро метавонед, нархи дастрас кати репетитор ҳаст, муроҷиат кунед, ба ватсапи ман нависед, ман ҳатман рақамҳои телефониша медиҳам, суҳбат мекунед катиш. Ана ин ҳозир балконро нишон медиҳам. инҷа бошад духтаро балкон, балконро худашон кухня кардагӣ ҳастанд. барои хонаи духонагӣ кардан балкону кухня кардагӣ ҳастанд. Ана ин балкон, панорамаи окна, беҳад манзараи зебо. ана духтаро, барои ҳамаи бехонаҳо худованд ана ҳамин хел хонаҳои фасона насиб гардонад духтаро. худамам ҳавас кардам. ана ин гулҳои ҷиянам буд. ҷиянам ҳам монанди худам духтари гулпарвар аст. ана духтарои азиз, манзарая бинед, аҷоиб буд. шавҳари хоҳарам худаш ана ҳамин мебел кати мебели встроенный месозад. худаш ана ҳамин хел таъби дил карда месозад. беҳад мастери хуб аст. имрӯз ҳаво беҳад гарм аст. вид вообще зӯр. ина бин. бо ман нағалтам? ана духтаро, ман акнун одами деҳот духтаро, ман гуфтам бо нағалтам поёнба. Стол откройте, девочки. Зараз ман маъқул шуд. Уютненько, чистенько, аккуратненько. Меҳрангез молодец.
тамошобино, инҷо барои ужин омадем. Ресторани грузинский ҳамроҳи хешовандо. این برگی توت بوینه کشتر Аралашкараган. Что тут есть у них? С говядиной, здесь вкусно, с говядиной, с бараниной. Да? И с креветкой. Ой, нет, с креветкой я... А тут это есть же, да, хачапури? А, вот оно, хачапури. Вообще, acayip. Ежевичная, получается, 252 бокала. Seni ama kami peşimiz gitti. Ben neyim akonu makam print, ama koni kuşlarım var. Bir fakir kuşlarım da sizin kiranlı. Черный час тоже тебе сказали? Нет. Спасибо. рӯз ба хайр тамошобинони азиз. Имрӯз рӯзи чорум аст ки ман дар шаҳри Сургут ҳастам. Қатӣ, Рухшона ва Малика ҷиянам мо торговый центр Аура омадем. Барои Рухшона вай мехарем. Духовка. Чӣ хеле ки гуфтам хонааш навд, ана ҳамин камбудиҳоша имрӯз ҳарду мо туғрӣ мекунем. Ана михел бо мо бошед то охира духтаро. Бо лайк ва комментҳо дастгирӣ кунед канали моро. Мастера. Золотое яблоко. Золотое яблоко, хорошо. А унҷа золотое яблоко. Давай аввал газовый плитаи мехарем, газовый мегӯям, духовкаи мехарем, Рухшона. Потом уже тамошо мекунем. А золотое яблоко и магазин, правда? А, косметика же здесь. Просто посмотрим. Рухшон. Ана тамошобино. Нам туда. Куда? А, мам, дуйм этаж, ба? Так, тамошобино, акнун ҳозир интихоб мекунем якта. Ана михел духовой шкаф дар кор. нархоша мебинем. Каструлькаҳои қиматбуд аст. Кухни размераш чанд буд? Алло. Аккуратно смотрим. У меня какой размер? А я думала, в наличии нет, вы говорите. Просто у нас ближайший склад находится в... духтарои азиз, инҷо бо қатъияпаи Рано мо сайру гашт як улка омадем. ҳозир ягон ҷо мешинем, ҳам суҳбат мешавем, боз суҳбат карда мешинем, суҳбати дӯстон, суҳбати гарму ҷӯшон. духтаро, ана ҳозир дивансарай медароем қатъияпаи Раноҷон. баъд аз ҳаминҷо эфир мекунам. Канали моя пайгирӣ кунед духтаро ва дастгирӣ кунед.
тамошобинон инҷо Маликаи ҳозир ҳамин детский развлекательный центр ба мемонему. Дальше меравем магазин. ина ҳозир Маликае мемонем ҳамроҳи Аниса ва акаи Раноҷон кати прогулка меравем. Анисчик, давайте. Аниса, идем. Монем Маликая. Нет, ты просто вышла. Маликушка, давай, идите. Анисчик, давай. Мы сумки возьмем. Только добро. Малика, Маликуш. Они сидит и тоже играют.